тоҷикистон ба ширкати русӣ барои парвозҳои чартерӣ иҷозат додааст. Санаи парвозҳо маълум шудааст. Мақомоти тоҷикистон ба ширкати ҳавоии ЮТЕР барои ташкили парвозҳои чартерӣ аз душанбе ба Москва ва Хуҷанд Сургут иҷозат додааст. имрӯз 5 ноябр тоҷикистон ва Русия парвозҳои чартериро дар хатсайри душанбе Москва ба мувофиқа расонданд. иттилоъ додааст дафтари матбуоти сафорати Русия дар Тоҷикистон. ширкати ҳавоии ЮТЕР иҷозати мақомоти тоҷикистонро барои парвозҳои чартерӣ дар хатсайри душанбе Москва ва Хуҷанд Сургут гирифтааст. ҳамин тавр дар моҳи ноябр аз тоҷикистон ба Русия қарор аст 4 парвоз сурат гирад. парвозҳо дар хатсайри душанбе Москва 7, 14, 21 ва 28 ноябр анҷом хоҳад ёфт. парвозҳо дар хатсайри Хуҷанд Сургут танҳо баъд аз таҳияи рӯйхати мусофирон сурат хоҳад гирифт. таъкид шудааст ки парвозҳои мазкур барои эъзоми шаҳрвандони Русия ва шахсони ҳуқуқӣ омадан ба Русияро доранд пешбинӣ шудааст. дар ҳамин ҳол сафорат таъкид кардааст ки тибқи иттилои хадамоти марзбонӣ хадамоти федералии амнияти Русия шахсони хориҷӣ ва шахсони бидуни шаҳрвандӣ ки иҷозати иқомат дар Русияро доранд наметавонанд дубора вориди Русия шаванд. ҳамин тавр нафароне ки иҷозати иқомат дар Русияро доштанд ва дар замони маҳдудиятҳо ба сабаби паҳншавии вируси корона Русияро тарк карданд имкон дорад ба Русия дигарбора ворид шуда натавонанд. нафароне ки ҳаққи ворид шудан ба Русияро надоштанд наметавонанд дубора ба ин кишвар баргарданд, яъне депортатсия.